15 килограмм. Салом А, алейкум, я билет бародарони тоже. азиз. Ҳозир бисёр бародароне, ки гражданини Тоҷикистонанд, через Ош омадастанд, боз через Бишкек. Ҳаминҷа бародароро билет гирифтаистем. Ай аэропорт таксиҳои худ монда мешинонем, 100% гаранти қатъӣ то границара бурдаистанд. Бисёртар ози бародаро жаловаться кардастанд, ки худшон билет гирифта омадагиянд, таксистҳо ғамшон додастанд, пули зиёдшон намегиранд. Ба ҳамин хотир обращаться кунем, иншоаллоҳ, 100% коротона буд мекунем. Билетотона гирифта, встреча карда, таксиҳои худ монда шинонда, то границара 100% мебаремтон. Баъд аз Ӯзбекистон ҳам бошен, ҳамин хел, барое ки то границаи Ӯзбекистона 100 рублай таксиҳо фиреб карда, 500 рубл, 1000 рублшона гирифтаистанд. Ана таксиҳои шиноса мешинонем, гаранти қатъӣ, билетҳои возвратный арзон нисбат ба Ӯзбекистон, нисбат ба Тоҷикистон. Прямой рейсошон через Ош арзон аст, 100% меоем, мерем. Занг бизанед, иншоаллоҳ, коротона буд мекунем.